Аввалин консерти Фаррух Ҳасанов дар Хуҷанди бостонӣ. Ҳозир шумо мехоҳед, ки ман ҳамаи картаҳоро рӯи стол монам, не ки не, ин хел намешавад. Sugar and justice. Не, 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 барои мо ду тамошобинам тамошобин аст. Дар зиндагӣ бурҳони ман. Тез тез омада истед, мо интизори шумо ҳамеша. Сарбаланд. Хуш омадед. Сармад. Азор раҳмат. Саломат бошед, дӯстон. Скажи мне, кто я для тебя теперь? Спасибо. Спасибо огромное. Имрӯз набошад, фардо, фардо набошад, пасфардо, муҳимаш дар як вақту соати Худованд насиб карда, истеъдод ҳатман рӯи об меборад. Дӯстони азизу арҷуманд, имрӯз мо дида ба дидор мерасем бо ҳамон истеъдоди ҳақиқие, ки воқеан ҳам тавонист, ки муаррифгари миллати тоҷик бошад. Сухан дар бораи ғолиби панҷумин мавсими озмуни телевизионии «Ну-ка, все вместе» рафта истодааст, яъне Фаррух Ҳасанов. Ниҳоятан, дӯстони азизу арҷуманд, аввалин консерти бошукӯҳи Фаррух Ҳасанов имрӯз дар шаҳри Хуҷанди бостонӣ баргузор мегардад, аниқтараш дар қасри ҷавонони ба номи Лоиқ Шералӣ. Мо чун ҳар вақта омадем, то аз рафти ин консерт як порчаҳои аҷоибро, як лаҳзаҳои аҷоибашро ба шумо нишон дода бошем. Дӯстон, ман бидуни тааҷҷуб гуфта метавонам, ки Фаррух барои бисёр нафарон ибрат шуда метавонад. Зиёд ҳастанд нафароне, ки ин кор намешавад, вай кор намешавад, вай кор намешавад, аммо Фаррух тавонист исбот намояд, ки кори намешудагӣ дар дунё нест, фақат ҳаракат, хоҳиш лозим аст. Дӯстони азизу арҷуманд, ҳоло бошад, мо вориди қасри ҷавонон мешавем, ҳаракат мекунем, ки бо худи Фаррух як суҳбати аҷоиб дошта бошем ва пас аз он бошад, чун ҳар вақта, аз рафти консерт навор пешниҳод мекунем. Қайд кардан ба маврид аст, ки сарпарасти кулли ҳар барномаҳои мо ин бонки Имон Интернешнал аст. Масалан, агар шумо аз ман пурсед, ман бо дили пур, бо хотири ҷамъ ва бо сари баланд барои ҳамкорӣ намудан албатта бонки Имон Интернешналро тавсия медиҳам, зеро ки шумо тавассути онлайн ҳам то 30 000 сомонӣ қарз гирифта метавонед. Пас мебояд, ки аз ин имконияти аҷоиб истифода баред. Дӯсти наздики молиявии шумо ин албатта бонки Имон Интернешнал. Рафтем. Инҷо саҳнаи қасри ҷавонони ба номи Лоиқ Шералӣ аст. Чун дида истодаед, навозандагони Фаррух Ҳасанов омодагии ҷиддӣ дида истоданд. Ман умедворон мебандам, ки воқеан ҳам консерт ба дараҷаи олӣ мегузарад, чун мебинем, гиторнавоз, танзимгари овоз, скрипканавоз ва дигар навозандаҳо ҳама дар тараддуди омода шудан ба аввалин консерти Фаррух Ҳасанов дар шаҳри Хуҷанди бостонӣ. Мана ҳамон чеҳрае, ки шумо дидан мехостед, мана ҳамон ҳунарманде, ки шумо дӯсташ медоред, Фаррух Ҳасанов дар паҳлӯи мо, Фаррух Ҳасанов дар шаҳри Хуҷанди бостонӣ. Ассалому алайкум, Ваалайкум ассалом, хуш омадем ба Хуҷанди бостонӣ. Ташаккури зиёд барои меҳмоннавозӣ, ташаккури зиёд барои қадар чеҳраҳои зебо. Хуш омадем гуфтагӣ бар ин. Саломат, албатта, хуш омадед. Ташаккури зиёд. Инҷо ватани худамо, хонаи худамо. Бале, инҷо. Ва Умед баро мебандам, ки имрӯз ҳама энергияро истифода мебарад барои хурсанд намудани ҳаводорони хуҷандиаш. Мо ба ҳамин мақсад омадем, бо ҳамин мақсади хуб, ба ҳамин мақсаде, ки як мусиқии аҷиб барои бари шумо шунавандагон нишон диҳем. Хуб, энергия кифоя аст алон? Да. Нормально? 100%. Саломат бошед. Табатон чӣ гуна? Медонед, ҳар як ҳунарманд пеш аз саҳнаи калон баромадан, аслан, хусусан саҳна барои ҳар як ҳунарманд як ҷои муқаддас ба миён меояд, барое ки саҳна метавонад артистро, инсонро, ҳунармандро метавонад ба як мартабаи баланд бардорад, бо метавонад, ки ба мартабаи паст бирад. Барои ҳамин мо кӯшиш мекунем, аз Худо талаб мекунем, ки ҳамин рӯза чорабинӣ, ки мо ба нақша гирифтем, ба тамоми санъаташ тоҷикона гузарад ва мо кӯшиш мекунем, ки ба ҳамагон мусиқие, ки мо овардем, ба ҳамагон маъқул мешавад. Илоҳ, ҳамин гуна бошад. Фаррухҷон, ин тасмими худатон буд ё ин ки ягон нафар пешниҳод карда ё ягон ташкилотчиҳо имрӯз ин ҳама даву тозро ба зимма гирифтанд? Ин тасмими халқи Хуҷанд буд. Медонед, барое ки мо вақте ки дар шаҳри Душанбе, дар кохи Борбад, баъди 13 сол консерт мондем, баъд дар ҳамин саҳифаҳои иҷтимоӣ мардуми Хуҷанд, халқи Хуҷанд бисёр менавиштанд, ки чаро фақат дар Душанбе, чаро назди мо намеояд? Ва мо ҳам тасмим гирифтем бо аҳли гурӯҳ, ҳамроҳи Ҳабибҷон, ҳамроҳи аҳли гурӯҳ тасмим гирифтем, ки ба Хуҷанд биёему ҳамон барномае, ки дар Борбад карда будем, бо барои шаҳрвандои шаҳри Хуҷанд ҳамин консертро, консерти бошукӯҳро як бор дигар тақдим кунем. Саломат бошед. Умуман, қабл аз ин сафарҳо буд дар Хуҷанд? Рости гап, як бор соли 2020, агар хато накунам, ба Хуҷанд сафар доштам, ба сабаби навори клип сафар доштам. Медонед, сафари хизматӣ, сафари корӣ ки мебиёӣ, гаштану Хуҷанда тамошо кардану ҳамин чизо ба вақт набуд, рости гап. Ана ин дафъа сафар овардем. Баъди консерт, Худо хоҳад, якду рӯз майда карда, ҳар як кӯчаҳои зебоша гашта гашта, пиёда пиёда, Худо хоҳад, Хуҷанда тамошо мекунем. Саломат бошед. Ҷонибдор ҳастем, ки бигзор сафарҳои шумо зиёд бошад ба Хуҷанди бостонӣ. Ташаккури. Зеро ҳаводорони шумо албатта дидори шуморо интизор мешаванд. Умед баро мебандам, ки имрӯз як консерте мешавад, ки то дер дар хотироташон нақш хоҳад баст. Худо хоҳад, мақсади мо ҳамин аст. Беҳтарин. Фаррухҷон, шумо тавонистед, ки исбот намоед, ки тоҷик, мисле ки дар як баромадатон гуфтед, фақат ба стройка намеравад. 100%. Тоҷик ҳунарманд аст, тоҷик истеъдод дорад. Фарҳанг, миллати фарҳангдӯст, фарҳангдор, ба фарҳанг ҳастем. Чаро не? Ино бояд мо нишон диҳем ҳар як лаҳза. Беҳтарин. Умуман, баъди исбот кардани ғурури миллӣ, баъди ба даст овардани ғолибият, муносибати атрофиён куллан дигаргун шуд? Медонед, кӯшиш мекунам, ки ҳамин муносибати атрофиён чӣ гуна мешавад, намешавад, ҳамин чиз ба аҳамият надиҳам. Сабабаш дар он аст, ки ҳамин хел ҳаёт, ҳамин хел шудагӣ, ки вақте одам як камтар пешравӣ мекунад, ҳатман фикри мардум, гапи мардум, ин чизҳо пайдо шудан мегиранд. Ва мо кӯшиш мекунем, ки вақтамона дар ин фикрро сарф накунему беҳтараш ҳамин чиза хуб қабул карда, чизи хубаша қабул карда, боз пешравӣ кардан гирем. Барое ки ман хусусан худам фанати Криштиану Роналдо, ҳама медонад, бале. Фақат як гапи нағз мегӯяд, ки агар, мегӯяд, борон сахт занаду худата дар ҳамун заминам хе партоӣ дар болои борон, ки одамо ай болот бигзаранд, ҳатман мегузаранд, мегӯянд, ки як ҷош каҷала буду, як ҷоши хе буду. Мақсади гап ҳамин, ки чӣ коре кунем, накунем, мардум мегӯянд, ҳечи гап надорад. Ин чиза мо қабул мекунему боз кӯшиш мекунем, ки результат кати мақсад вай кардан гирем, нишон додан гирем, ки мо дар раҳи ростем. Ва медонед, як гапи дига: вақте ки аз паси ягон кас гап мезананд ё ки ягон гап мегӯянд, ин аломати ба раҳи рост рафтани ҳамун шахсият местад. Барое ки агар аз он рӯз мо метарсем, ки дар бораи мо дигар гап намезананд, ин аст. Бизор ҳамеша дар бораи шумо гап зананд. Гап зананд. Гап задани онҳо ин маънои онро дорад, ки шумо ҳамеша дар маркази таваҷҷӯҳи онҳо. Бале, бале, артист бояд ҳамин бошад. Артист, кори шоу бизнес ҳамин аст, мутаассифона. Вақте ки шумо ҷои аввалро ба даст овардед, чандин мамлакатҳо, алахусус кулли мардуми мо қоил шуданд. Як чиз дигар: Фаррух баъди ана ҳамон қоил карданаш боз бо чӣ метавонад қоил кунад? Як история, як ваи калон дорад, чӣ хел бигӯм, як таърихи калон дорад. Сабаб дар он аст, ки маро фақат зора маҷбур мекарданд, ки проектҳои байналмилалӣ рафта баромад кунам. Аз сабабе ки ман медонистам, ки ҳамаи проектҳо дурӯғ асту вай аст, ҳамаш бизнес аст, аз ҳамин сабаб нервиҳои худро чӣ намекардам, монда намекардам, барое ки артист роҳафтода шуданаш мумкин. Баъди ин хулосҳо як кас пайдо мешавад, як кас чӣ мешавад. Даракшои, илтимос, ака, ҳозири зиёд музыкальная пауза. Телевизиони Азия. Вақте ки рӯҳафтода мешавад, аз ҳамин сабаб артист метавонад, ки хусусан ҳамин кори мусиқиявиша, кори эҷодиёша партояд. Барои ҳамин ман риск намекардам ва ин дафъа хостам, ки як камтар халқи тоҷикро ҳамн тавоное, ки ман ҳозир айни ҳол метавонам, ҳам сурудое, ки ман месароям, хаёл мекардам, ки агар бароям дар саҳнаи калон ҳамин чиза сайқал диҳам, бисёр ба бисёр мусиқачиҳо, ба бисёр артистое, ки ҳоло паси саҳнаанду ҷуръати саҳна баромадан намекунанд, мумкин камтар толчок шавад. Яъне мо кадрҳое дорем, ки арзандаи иштирок кардан дар чунин лоиҳаҳои бузург? Бале, ҳаст, фақат ки онҳоро фаҳмондан дар кор, нишон додан дар кор, ба ҳаракатҳои ҳам хеле хуб нишон додан дар кор ба ҳама, ки шаҳрвандони азиз, ҳама вақт давлат поянда аст, ҳама вақт давлат дар пушти шумо аст. Аз ягон чиз натарсед, аз ягон касам натарсед, ҳамон чӣ маҳорате, ки шумо доред, сайқал додан гиред. Фаррухҷон, баъди иштирок, баъди ғолибият худатон, масалан, ба баъзе ҳамкасбонатон пешниҳод кардед, ки ту ҳам метавонӣ, ту ҳам рав? Ҳозир шумо мехоҳед, ки ман ҳамаи картҳоро рӯи стол монам. Не, ки не, ин хел намешавад, барое ки дар ҳақиқатам як камтарак спойлери майдак барои шумо метиҳем. Имсол дар лоиҳаи шашуми телевизионии «Ну-ка все вместе», дар лоиҳаи шашуми телевизиони «Ну-ка все вместе» мо аз Тоҷикистон кадрҳои нағз тайёр кардем, шахсан худам тайёр кардам. Имсол, худо хоҳад, дар телевизиони Россия, дар главный шабакаи асосии Россия ҳатман шумо дастгирия давом метиҳед. Шахсан барои ман айни ҳол даромад қадар як функсияи муҳим иҷро намекунад, барое ки ҳар чизе, ки Худо метиҳад, ҳамона шукрона карда кор. Асосаш ки ҳамин сурудҳо по дедлайну, по графику баромадан гирану корҳои мо наистад, рафтан гирад. Ва мегӯянд ку, аз паси пул давӣ, пул аз ту мегурезад гуфта. Ҳамин гапа мо давом додастем, ҳамин схема кати кор кардастем. Мо пула нигоҳ накарда, хароҷот ҳама сарф мекунем, ки мақсад консертҳои нағз кунем, сурудҳои қимати нағз кунем, ба качествои ҷаҳонӣ ихе шавада. Баъд пул худаш мешавад. Ҳоли ман нав 25 сола, мумкин то таи 30 миллионер шавам. Албатта, мо ҷониби, чаро ки не. Консерт вақте ки бо садои зинда бошад, ҳама вақт ба энергияи максималӣ мегзарад. Имрӯз пурра зинда? Пурра зинда. Аз фонограммаам кам кам истифода мебаред? Мумкин ки ҷоҳое биёяд, ки мо аранжировка истифода барем ва ҳамон мусиқачие, ки дар саҳна қарор доранд, ҳатман ҳамон овозое, ки мусиқачиҳо менавозанд, ҳамон ҳамо куштагӣ, ки ва ё болои аранжировка навозанд гуфта. Сароидани ман полностью пуррагӣ, ба пуррагӣ бо садои зинда мегузарад. Барои ҳамин об нӯшида, чой нӯшида ҳамиҷа. Дам гирифтастем пешаи консерт. Баъзе мусоҳибаҳо дорем, вақте ки сухан оиди фонограмма ё зинда сароидан меравад, ба баъзе ҳамкасбони шумо ҳамин мавзӯъ сахт мерасад. Намедонам, рости гап, чӣ хел ҷавоб диҳам ба саволи шумо. Медонед, ҳар як артист нуқтаи назари худро дорад ва ҳар кас чӣ хеле мехоҳад, ҳамон хел санъаташро пеш мебарад ва ҳаққи ин чизро дорад. Аз сабабе ки ман, чӣ хеле ки гуфтем, барои ман пул дар ҷои асосӣ нест. Ман мехоҳам, ки ҳар дафъае ки ман ба саҳна бароям, ҳамин аз саҳна набароям дигар. Ҳам хел як кайфият, як энергияи нағз дар ҳамин дил ҷорӣ мешавад, ки мехоҳам ҳамин 1,5 соат, 2 соате ки ман дар ҳамин саҳнаям, ба пуррагӣ хеле сокаша ҷафида гирам, ба броям мегӯям да. Мақсади ман ҳамин: вақте ки артист дар саҳна аз кори худаш ҳаловат мебарад, мегӯянд ку, аз дил барояду дар дил мерасад. Аз дил баромадагӣ чиз дар дил мерасад. Мо ҳам кӯшиш мекунем, ки аз дил сидқан корамона бикунем ва сидқан коре кунем, ки шунавандагони мо аз ин чи баҳра баранд. Барор мехоҳам. Ташаккури. Барое ки пеш аз консерт намехоҳам, ки бо саволҳои зиёд Фарруха нороҳат кунем, лекин умед баро мебандам, ки рӯзҳои наздик як фурсат мешавад, имконият мешавад, ки Худо хоҳад. сари як пиёла чой нишинем, муфассал як суҳбати пурра ташкил кунем. Насиб, худо хоҳад. Агар хостен ҳамин чиз, агар хостен ки шавад, ҳатман дар зери комментария фикрҳои худтонро баён кунен. Имрӯз касе консерт омад, хушомаданд. Боз касоне ки натонистанд ба ягон сабабҳо, сабабҳои ҳаётӣ, ба шумо ваъда медиҳем, ки боз, худо хоҳад, як консерти нағзи дигар бо шоуи нағз карда, бо барои дигаронам ҳатман ки пешкаш менамоем. Зиқ нашавед. Беҳтарин. Як саволи дигар, маъзарат мехоҳам. Аз Хуҷанди бостонӣ, аз ҳамкасбони хуҷандиятон бо кӣ робита доред, бо кӣ шиносоӣ доред? Бо Фараҳманд Каримов, бо Гуласал хонуми зебо, хусусан бисёр сарояндагони хуб, таланти Валиҷон Азизов, бисёр талантҳои хуб дорем дар Хуҷанд ва ҳамроҳи ҳамашон як, медонем, як акагию додарӣ дорем. Ҳамкорӣ не, коллег не, акагию додарӣ. Гарчанде ки ман аз онҳо бисёр хурдсол ҳастам, ба сину сол агар гирем, ҳурмати иззат дар дараҷаи олӣ ҳатман. Ва медонем, ма вақте ки Валиҷон Азизов агар мисол гирем, вақте ки ваё суруд мехонданд, мо майда будем, мо мактабхон будем ва сурудошро на фақат замзама мекардем. Имрӯз барои ман як давлат аст, як фахр аст, ки имрӯз Худо ба мо насиб гардонд, ки мо қабати ҳамин хел одамои легендарный, гӯем хато намекунем, қабати ин одамо мо суруд месароем, мо ҳам хе якҷо мешинем, як пиёла чой менӯшем. Барои мо як давлат аст. Ман умеди нек дорам, бовари комил дорам, ки ононе ки имрӯз ба Фаррух ҳавас карда истоданд, як рӯз фаро мерасад, ки бари Фаррух меистанду онҳо ҳам суруд. Зиндагӣ ҳамин будааст. Ташаккури зиёд. Бизор ҳамин рӯз фаро расад. Дӯстони азизу арҷуманд, Фаррух, ман бовари комилам дорам, ки ба аксар нафарон метавонад як намунаи ибрат бошад. Бисёр нафароне ҳастанд, ки масалан худ ба худ ё ба атрофиёни худ мегӯянд, ки не, ин кор намешавад, ин кор намешавад, ин кор намешавад. Ҳар коре ки шумо сидқан хостед, ҳамон мешавад. Пеш аз ҳама ба худатон бовар кунед ва ба Парвардигор бовар кунед, зеро ки Парвардигор ҳамеша некашро ба шумо ҳадя мекунад. Ҳамин тавр, Фаррух? Худи худаш. Саломат бошед. Ташаккури. Хуш омадед. Ташаккури зиёд, ако. Ташаккури зиёд. Саломат. Метроем. 3 минуты. Барои мо шумо месарояд Фаррух Ҳасанов. Салом алейкум, Хуҷанди бостонӣ! Салом алейкум! Ташаккури зиёд барои меҳмондории гарм, барои ин қадар ҳавои гарм. Мо аз Душанбе гарму сӯзон гирехтем, ки Хуҷанд бием, як камтар хайроқум аст, як камтар боду ҳавои шумо боша. Шумо аз Душанбе да гармтар шудем. Ман ҳайронам. Барои ҳамин, дӯстони азиз, якояк шуморо қадаматона хушомадед мегӯм дар дарвои бузург, қасри ҷавонон. Ташаккури зиёд. Heart in a glass, my stone, tear me to pieces, skin and bone. Hello, Welcome home. Skin and bone. Hello, welcome home. Спасибо огромное! Спасибо. Ҳасти ту моро ягона, аз ҷаҳони ҳеҷ нишона, чун китоби пора пора. Ҳасти ту доим канорам, ҳастанои ман безорам, ғайри ту касе надорам. Let's jam! Ман аз ҳазор фосилаҳо номи туро мегирам, ман аз ҳазор ситораҳо акси туро рӯи мон мебинам, ман аз ҳазор фосилаҳо номи туро мегирам, мегирам, ман аз ҳазор ситораҳо акси туро рӯи мон мебинам. Миёни ма ва ту. Thank you, thank you. Сколько цветов у меня! Аплодисменты, легенды, легенды на сцене, друзья. Да, такие жирные аплодисменты. Спасибо вам огромное за то, что пришли. Это для меня очень многое значит. Я слушал, слышал ваши песни, когда был еще таким, и всегда мечтал стоять рядом с вами. Оказывается, мечты сбываются, друзья. Верьте в свои мечты. Это очень, очень круто. Спасибо вам огромное за то, что пришли. Вы меня любите? Да, мы с братом слушаем тебя по утрам и вечерам. Каждый день. Друзья, на сцене артист, аплодисменты. Апаҷон, салом алейкум, салом алейкум. Хуш омадан. Легенда на сцене, друзья. Спасибо вам огромное. Ташаккур. Ассалому алайкум, азизони дил, ассалому алайкум, мардуми сарбаланди Хуҷанди бостонӣ. Зинда бошед. Фаррухҷон, додарам, бисёр шод ҳастам барои шумо. Фаррухро ҳамчун инсон пеш аз ҳама бисёр дӯст медорем. Ба қарибӣ дар сафар будем, қариб ки як ҳафта дар Озарбойҷон. Аз наздик шинос шудам, беҳтарин инсон, ва иншоалло орзу мекунам, ки санъати тоҷикро ба тамоми ҷаҳониён муаррифӣ мекунед. Як қарсаки баланд шумо барои Фаррухҷони мо. Додарам, муборак бошад, хуш омадед ба Хуҷанди бостонӣ. Тез тез омада истед, мо интизори шумо ҳамеша. Ваши шашлыки прям кайф, друзья. Я вам отвечаю. Спасибо вам огромное. Проводите, пожалуйста, да. Да. Ведь ты была той, кого не смог тебе с собой другой. Но не я, не я, не я, не я. А где же та любовь? Сколько знаю лишь моя, тебе с собой другой. Но не я, не я, не я. Где же та любовь? кто я для тебя теперь? Скажи мне, кто я для тебя теперь? Спасибо! Спасибо огромное! Хабибджон, можно тебя на сцену? Сейчас приглашу своего братана, друга, коллегу. Нужно, нужно, нужно. Дута мехча мардуму. Ман обувь просто так калона. Ин мехи 25-и, ман мехи 20-и. Полторашка. Охрана, илтимос. Ман медонам ино каратист, лекин ягон хел кунед чор касами, панҷ касами. Спасибо. Ханда бошад. Дӯстони азиз, ба шумо маъқул шуда истодааст? Ташаккур! Якта қарсак мезанем. Фаррухҷона як 5 дақиқа ба гусел мекунем пушти саҳна ба. Салом алейкум, я дигар. Спасибо вам огромное. Ташаккури зиёд. От всего Худжанда. Певец умничка. Обратите внимание, что живой голос, живая музыка, сердце, нежность и все остальное. Всю команду поздравляем. И вас также. Фаррухҷон, творческих благ вам. Овозатон хаста нашава. Поздравляю вас еще раз. А где аплодисменты? Ташаккури зиёд, ташаккури зиёд. Ассалому алейкум. Добрый вечер. Я хочу от имени всех худжанцев, именно Худжанд, это город, где проходил шелковый путь, самый древний, поблагодарить, что вы пришли к нам. Вы знаете, когда я смотрела концерт и конкурс, такая гордость была за то, что простой парнишка из Таджикистана среди таких сильных голосов, с такими вокальными данными, с мелизматикой, фальцет, который одобрил сам Филипп Бедросович, и выиграл. Вы знаете, вы так удачно подобрали репертуар к своему голосу. И никогда не болейте, я доктор. Как там ребята кричат, мой родной. Спасибо вам огромное за теплые слова. Эй ҳузури ман дар зиндагӣ бурҳони ман, мурда будам, зиндаям кардӣ, биё эй ҷони ман. Мурда будам, зиндаям кардӣ, биё эй ҷони ман. Баҳри бобӯси ту ҳар ҷо сабзе сар мекашид. یه باری پاپوسی تو هر جا سبز سر میکشید، با تپش سر میکشید آنجا دلی نارامی من. با تپش سر میکشید آنجا دلی نارامی من. موجی چشمی عمر انسان جان محبت، موج دریا چشمی دلها عمر انسان جان محبت. Пусть сердца говорят лучшие слов. Мухаббат, мухаббат, так зовут любовь. Ҷон муҳаббат. Ташаккури зиёд. Яков дорам. Духтарои тоҷик дар саҳна. Кафкӯбии баланд мезанем ва боз дар саҳна ҳунарнамоӣ мекунад барои мо шумо Фаррух Ҳасанов. Раҳмат калом. Салом бошед. Салом алейкум. Ташаккури зиёд, дӯстон. Руслан. Руслан? Петь умеешь? Споешь? Как любовь твою понять, я стараюсь доверять, но ты сжигаешь все во мне. Я везде ищу твой взгляд, но меня манит назад, но с тобой не болеть. Я стараюсь зажигать, но ты сжигаешь все во мне. Я везде ищу твой взгляд, но меня манит назад, но с тобою мне болеть. Спасибо огромное, малыш. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Пей, пей. Спасибо вам огромное. К нам приехал. Тебе желаю счастья, здоровья, твоему сыну, родителям, жене. Большое тебе спасибо. Знаю, мы тебя все любим. Худжанцы тебя очень сильно любят. Тебя больше. Ты просто не представляешь, как мы тебя все ждали и любим тебя. Здоровья тебе большое. Благодарю. Спасибо вам огромное. Вау, просто бешеная эмоция. Худжанд, откуда такая энергетика? У вас же тепло. Шашлыки кусковой. Жара. А, все ясно. Саломат бошед, дӯстони азиз. Ташаккури зиёд. Барои музикантҳои имрӯза ба шумо хизмат кардам. Як кафкӯбии тоҷикона, кафкӯбии хуҷандӣ. Аҳсан, боз дар оянда кӯшиш мекунем, ки боз самимитар, боз баландтар, боз калонтар консерт шавад. Раҳмати калон, бачаҷон. Ташаккури зиёд. Як бор дигар, Хуҷанди устоде! Ташаккури зиёд, Хуҷанд! Навбатӣ! Дӯстони азизу арҷманд, консерт чӣ гуна гузашт, дар кадом сатҳ буд, шумо дидед ва фикр мекунам, баҳо додед. Алакно нуқтаи назари қаҳрамони консерти имрӯзаро, Фаррух Ҳасановро пурсонем: консерт чӣ хел гузашт ба фикри шумо? Ман, бовар мекунед, боварӣ надоштам, ки дар ин сатҳ, дар ин энергияи калон мегзарад консерти Хуҷанд. Беҳад, беҳад олӣ буд. Ҳамун мардум, мардуме ки омада буданд барои тамошои консерт, ба фикрам, ки ҳамаи проблемаҳои зиндагиро як ҷо монда, фақат кайфкунӣ, фақат роҳат кардан, фақат майнаи сара ором кардан омадан. Ҳамо кам дар сурудое доштем, ки ай майна берун мекунаду ба ҳар ҳол нағз гузашт, беҳад зур, мо довольны. Фаррухҷон, кам кам ҷоҳои холӣ ҳам буданд, яъне ҷоҳои нишастро ман дар назар дорам. Мабодо ба рӯҳияти шумо ягон таъсир нарасонад? Не, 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 барои мо ду тамошобинам тамошобин аст. Бовар кунед, агар ду нафар дар зал мешуш, мо мебаромадем, баромад мекардем. Беҳтарин. Ман фикр мекунам, ки аз ин пас омадани Фаррухҷон бисёр мегардад ба Хуҷанд. Чаро не? Баъди консерт, ба фикрам, ҳар ҳафта. Саломат бошед. Ташаккури зиёд барои таклифатон. Дарвозаи Хуҷанди бостонӣ ҳамеша барои шумо боз аст. Сарбаланд Хуш бошед. омадед. Сармад. Азор раҳмат. Саломат бошед, дӯстон. Мекунем кубия маслиҳат. О, бега дача. Дача. Я поклонники мамы. Фарух, можно с тобой? Здравствуйте! Да? Весь сезон за тебя. Вы здоровы. Цветы убери, цветы. Бо ана ҳамин шӯру шарар, бо ана ҳамин хурсандиву шодӣ аввалин консерти Фаррух Ҳасанов дар Хуҷанди бостонӣ ба поён расид. Фикр мекунам, ки писанди шумо ва қобили қабули шумо гардид. Дӯстони азизу арҷманд, бигзор, ки дар мамлакати азизамон мисли Фаррух Ҳасанов муаррифкунандаи парчами Тоҷикистон, муаррифкунандаи миллати тоҷик хеле ва хеле зиёд бошад. Дӯстони азизу арҷманд, тансиҳат бошед, хонаобод бошед ва ман бисёрам хоҳиш мекардам, поёни навор, поёни ҳамин навор шумо нависед, яъне комментарии худро гузоред, ки минбаъд барномаҳои моро, наворҳои моро боз бо киҳо шумо дидан мехоҳед. Аҳрори Channel ҳамеша дар хизмати шумо. Саломат бошед.